бозиҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол бо қарори Федератсияи футболи кишвар ба таъхир гузошта шуданд. Федератсияи футболи Тоҷикистон бо нашри як баёния эълон кард, ки тамоми мусобиқоти футболи кишвар то санаи 10 май ба таъхир гузошта мешаванд. Ба ин тартиб бозиҳои Лигаи олии футболи Тоҷикистон то 2 ҳафтаи дигар баргузор намешаванд. Ин қарори Федератсияи футбол баъди ҷаласаи фаврии Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии бемории коронавирус қабул шуд. Ситод дар ҷаласаи худ, ки рӯзи 25 апрел баргузор гардид, эълон кард, ки тамоми чорабиниҳои сериздиҳом ва бозиҳои варзишӣ дар кишвар то санаи 10 май мавқуф гузошта мешаванд. қарори Федератсияи футбол баъди анҷоми даври чорум бозиҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол амалӣ мешавад. рӯзи шанбеи 25 апрел ду бозӣ миёни дастаҳои Файзканд Истаравшан ва Истиқлол Куктош баргузор гардид. дар ҳар ду бозӣ ҳам мизбонон ғалаба ба даст оварданд. тими Файзканди Восет дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб дастаи Истаравшанро бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. Истиқлоли Душанбе бошад дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакиро голборон кард. бозӣ бо ҳисоби 6-1 ба фоидаи душанбегиҳо ба анҷом расид. беҳтарин бозингар дар ин дидор узви дастаи мунтахаби наврасони кишвар ва бошгоҳи Истиқлол Рустам Соиров дониста шуд, ки ба дарвозаи ҳариф хет-трик анҷом дод. се бозии дигар миёни дастаҳои Локомотив Помир Хатлон, Душанбе 83 ЦСКА ва Хуҷанд Регар Тадаст имрӯз 26 апрел баргузор мегардад ва бо ҳамин то санаи 10 май бозиҳо қатъ мегарданд. зимнан Тоҷикистон дар қатори Беларус ва Никарагуа аз камтарин кишварҳо дар ҷаҳон ба ҳисоб мерафт, ки мусобиқоти футбол дар он идома дошт. як қатор кишварҳои аврупоӣ аз ҷумла Испания, Сербия ва Украина пахши зиндаи мусобиқоти футболи Тоҷикистонро харидорӣ карда буданд ва ба таври онлайн бозиҳои моро намоиш медоданд. ба канали мо обуна шавед ва аз ҷолибтарин хабарҳои варзишию дигар соҳаҳо бархурдор шавед ва аз наворҳои зебои ватан ҳаловат баред.